Салом алейкум тамошобинон, созед нағзаин саломати хубай духтарако як нуқтаи савдора ма шумо да тавсия метим. Ҳам қанаскиёи хушрӯ доранд, ҳам такпушои хушрӯ доранд, ҳам наскиёи фасон доранд, ҳам бори турецкай, ҳам бори гуанҷу. Марамад ҳозир якта ба якта ҳамаша мефаҳмонамтона метавонен бо биёен. Омада наметонед нависен, доставкатон мекунанд. Оптовиам доранд, донаям доранд. Марамад бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро байни 7-ум ва 8-ум дарвоза ина пешинем лестницада. Марамад биёен сари раҳ дай нулевой қаторда. Нигоҳ кунед, наскиёи ангоркагӣ хушрӯ доранд, инаи намудо доранд, пинетки доранд, инаи моделакора бинед, фендиора бинед чӣ хушрӯчай. Нархошон медонед духтаро, нархи пачкаи наски аз 25 сомон сар мешавад. Манаки дар як пачка 10 дона дора, аз 25 сомон сар мешавад. Ина ангоркои фасон доранд, ина намуд пиноткичоо доранд. Хулос ҳам интихоб бисёрай. Мана ҳам мардона, ҳам занона, ҳам кӯдакона, ҳама намудуш ҳастай. Ина ёра бинед, ҳамё чанд сомон оптумда? 12 та дора 60 сомон ай пачкаш. Нигоҳ кунед, расветкошам ҳастай. Баъд не ғавсакоям ҳаста. Ё пачкаш да чанд та дора, чанд сомон? 12 та дора 70 сомон. Ина 12 та дора 70 сомон. Ана баъд ина ангорко ҳастай. Ангорко чандан? 60 сомон. 12 та дора ё 10 та? 10 та дора 60 сомон. Нигоҳ кунед, духтарако ина барои савдо мегирен, барои хутон мегирен. Беҳтарин вариант. Ини пинеткичоо чанд сомон? Ина ё 50 сомон. Ина иҷада бо ҳар хелако сурат дурако духтаро бинен чӣ хел хушрӯчая. Ҳамё чанд сомон пачкаш? Пачкаш 35 сомон. 35 сомон ай фасонира бинен охи духтаро. Ини кӯдакиё чӣ? 25 сомон. Ина 25 сомон. Марамад духтаро вариантои беҳад фасон дар ани нуқтаи савдо ҳастай. А ина ё чанд сомон? 30 сомон. Ай чанд та дора? ира бинен духтаро чӣ хел фасончаян. Нархошондам гап нест, беҳтарин нархо катин нишон дод пешниҳод кардистиян. ё чанд сомон? 10 сомон. Ина як пачкаш 10 сомон. Духтаро чанд та дора? 10 та дора 10 сомон ясми меафта. Сифатои хуб шай бинен, интихоба бинен духтаро чӣ хел бисёрай. Ҳозир дохил мегардем. ҳозир аз иҷая ма шумо да нишон метим дигар вариантошона маҳқултон мешава. Мана марҳамат ҳам духтарона, ҳам мардона, ҳам занона, кӯдакона, ҳама намудуш ҳастай. Мана аҷоиб хушрӯа бинен, интихоба бинен, ина ёра бинен. Асон мардоно ай чанд сомон сар меша? Мардоно хушрӯво духтаро аз 5 сомон сар мешава. Мана сифатои нағз. Марамат наскиёи Туркия яй тарафта. Мана турецки фасоно. Ана баъд ҳозир ворид мегардем. Нигоҳ кунед бора чӣ хел бисёрай вариант беҳад зиёдай. Инчунин такпушо ҳастай. Такпуши занона бисёр навор мекарда, мардонарам занҳо мепирсанд барои шавҳарошон. Марамат духтаракои азиз, ина ҳама намудуш ҳастай. Ами ай чанд сом сар меша, ай ҳама арзонуш? Майкад ай 25 оптумуш. Такпушуш чӣ? Такпушуш 25 то 30. Туркия на? Ино ҳамаш туркӣ будай. Аз 25 сомон сар мешава оптумуш. Ҳам боло, ҳам майкоша, ҳам такпушоша. Мана интихоб хеле зиёдай. Марамат метавонед бо нависен, доставкатон мекунанд духтарако. ира бинен чӣ хел бисёрай. Ҳама намуд ҳастай. Ана ин намуд. Амё чанд сомон? 100 сомон. Ангорка 10 сом. Донаш меғалта ангоркаи ғавси хушрӯай духтаро ира бинен. бовар кунен фасони бадай. Як бор дигар такрор мекунем. Ин нуқтаи савдо дар бозори Корвонай тарафи Тилобозор подвал байни 7-ум ва 8-ум дарвозара. Подвалаш нулевой қатор назди магазини Зумрад. биёен бо ай пеш тамошо кунен. духтарако як нуқтаи савдоро тавсиятон метим. нигоҳ кунед, ин инҷа ҳамаш 5 сомон. нигоҳ кунед, пинеткичои хушрӯ, наскичо кадомеша мегирен 5 сомониян. ира бинен чӣ хел фасончаян. Мана 5 сомон. ина иҷада наскиёи ғавса ки хушрӯам 5 сомонӣ кардагиян. ина каседа дар корай ҳатман нависен ё ки биёен ай пеш тамошо кунен. бозори Корвона иҷа тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза. Подвалош нулевой қатор. Аз ино бо чанд расветка дорада? Расветкошон бисёрай. Дона оптум доранд духтаро. Марамад омада тамошо кунен. Ина инош чанд сомон? Ина инако 5 сомон. Иёшам 5 сомон. Ина 5 сомон духтаро. ҳами пачкаҳои чулкиёра мепирсен ку духтаро. ина хушрӯвош, ина чулкичаакош, каротки фасон 10 сомон ай пачкаш. 10 та дорада?
10 та дора пачкаш да ина расветкоша бинен чи хеле ҳамаш амия пачкаш 10 сомони асми мефта. Ина касе да дар кораи ҳатман биёин бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-му 8-му дарвоза подвалаш ноливои қатор пеши магазини ами Зумрада духтаро биёин. Ира бинен чанд амудуш ҳастай.